агенти туркӣ оид ба ҳамкорӣ ва ҳамоҳангсозии тика дар якҷоягӣ бо академияи алиф дар шаҳри хуҷанд маркази таълимии технологияҳои иттилоотиро кушодаанд. маркази мазкур дар доираи лоиҳа дар тоҷикистон нигаронида шуда барномасозонро омода менамоянд. барнома дар доираи омодасозии барномасозони соҳибтаҷриба дар тоҷикистон соли сипарӣ гашта дар шаҳри душанбе ба фаъолият оғоз намуда буд. аз моҳи ноябри соли 2020 то ин ҷониб 1340 нафар ҷавонон аз раванди омӯзиши барномаи мазкур баҳравард гардида. қисми зиёди онҳо имрӯзҳо дар самти IT технология, яъне технологияи коммуникатсиониву барномасозӣ фаъолият доранд. тавассути ин барнома тика ва академияи алиф масъалаи норасоии кадроҳои баландихтисос ки дар бахши технологияҳои иттилоотии тоҷикистон хело заруранд мавриди баррасӣ қарор медиҳанд. беҳуда намегӯянд шунидан кай бувад монанди дидан. ман эҳсос мекунам ки ҳама чӣ дар ин ҷо аз ояндаи равшан мегӯянд. хуб биёед мебинем ки то имрӯз чӣ гуна буд. ин барнома имкон медиҳад ки барномасозӣ ва ҳамаи он самтҳое ки ба он иртибот доранд биомӯзем. ҳамчунин як василаи хуби соҳибкасб шудан аст ки одамон тарки оила карда ба хориҷа нарафта дар ватани худ фаъолият намуда маблағ ба даст меоранд. инчунин дар академия барои ҳамаи хоҳишмандон имконияти хубе фароҳам оварда шудааст ки забонҳои барномасозии Golang, JS, PHP ва C# тариқи фосилавии онлайнӣ ва ё фосилавии ғайримустақим аз худ намоянд. من شخصا این برنامه را هنگامی که در دوشنبه راه اندازی کرده بودم طریقه فاصله آنلاین از خود کرده نموده بودم. پیش از همه فکر میکنم که این لایحه یک وسیله خوب است برای برطرف نمودن امکانیت های صاحب‌کسب شدن جوانان به خصوص دختران و صاحب‌کسب نمودن آنها در سمت IT می باشد، یعنی از خود کردن برنامه سازی می باشد. برنامه برای ما یک امکانی خوب می دهد که برای با شغل فرا گرفتن و تهیه نمودن لایحه های خود имконияти васеъ фароҳам меорад. шаҳлом мегуфтед ки чаро ин қадар муҳим аст омӯзиши духтарон дар ин самт? ҳадафи ин курс пеш аз ҳама фароҳам овардани имконият барои духтарон ҷоҳати аз худкунии кор бо компютер ва инчунин аз худкунии асосҳои барномасозӣ барои коҳиш додани нобаробарии иҷтимоӣ дар робита ба таҳсил фаро гирифтани духтарон мебошад. инчунин баланд бардоштани нақши онҳо дар ҷомеа ва тавсеяи потенсиалии кории онҳо барои рушди ҷомеаи шаҳрвандӣ ба ҳисоб меравад. нафарони зиёд ҳоло ҳам маҷбуранд дар ҷустуҷӯи кор ба хориҷа сафар кунанд. тика ва академияи алиф чунин меҳисобад ки ҳар яке мо бояд кӯшиш ба харҷ диҳем то ин ки чунин вазъро коҳиш диҳем. ба ақидаи коршиносони ташкилотҳои мазкур воситаи муосири бартарафсозии ин мушкилӣ соҳибкасб намудани сокинон ва омӯзондани малакаҳои кор аз худкунӣ мебошад ки ба онҳо кӯмак намуда имкони фароҳам меорад то бидуни ҷудоӣ аз оилаашон зиндагии сазовор дар ватани азизи худ дошта бошанд.